агентии омори ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 14 феврал дар нишасти хабариаш як силсила рақамҳои ҷолибро дар бораи таркиби аҳолии кишвар нашр кард. бино ба иттилои ин ниҳод то 1 январи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон 190 нафари синнашон аз 100 боло зиндагӣ мекарданд. 99 нафари онҳо занҳо ва 91 нафараш мардҳо буданд. дар умум бар асоси ба рӯйхатгирӣ ё нуфусшумории моҳи октябри соли 2020 шумораи аҳолии Тоҷикистон 9 миллиону 661 ҳазору 600 нафарро ташкил медиҳад. аз ҷамъи аҳолии кишвар 4 миллиону 901 ҳазор нафарро мардон ва 4 миллиону 706 ҳазор нафарро занҳо ташкил медиҳанд. шумораи мардҳо назар ба занҳо тақрибан 140 ҳазор нафар бештар будааст. бар асоси натиҷаҳои нуфусшумории ахир аксари аҳолии Тоҷикистон 7 миллиону 133 ҳазор нафар ё 73.8% аҳолӣ дар деҳот ва ҳамагӣ чоряки аҳолӣ 2 миллиону 528 ҳазору 7 ҳазор нафар ё 26.2% аз ҷамъи аҳолӣ дар шаҳрҳо ба сар мебаранд. дар 10 соли охир шумораи аҳолии Тоҷикистон беш аз 2 миллион нафар бештар шудааст. аз ҷумла аҳолии шаҳр дар ин муддат 522 ҳазор нафар ё 26% зиёд шуда, шумораи аҳолии деҳот 1 миллиону 575 ҳазор нафар ё 28.3% афзудааст. Тоҷикистон яке аз кишварҳоест ки шумораи аҳолиаш бо суръат меафзояд.